Салом алейкум бачаҳо, бародаро. Салом ба ҳамаи тоҷикони ҷаҳон, салом ба Тоҷикистон. Мо хостем як канали нав кушоем вобаста ба видеоурокҳои гитара. Дар ин видеои оянда мебаромадагӣ мо сурудои машҳури тоҷикҳора, сурудое ки дар Тоҷикистон дар байни гитаристон машҳуранд, мехонем ва аккордо, тарзи навохтан, тарзи дуруст қапидани аккордои амира нишон метиҳем. Баъд барои навохтан, барои сар кардани гитаранавозӣ фарқ надора гитараи қимат, арзон. Хубаш аввал барои ёд гирифтан ягон арзонтар гирем ки шумодам осонтар шавад. Бисёриҳо мегӯянд гитараи қимат, фарқ надора қариб. Ба вақте ки шумо уже уровени профессионал да мешавед, баъд дар ин вақт шумо мумкин фарқияти гитараи қимат та арзон мефаҳмед. Касе да маъқул шид лайка зер кунед, касе да маъқул нашид тугмачаи баргиш як чилики калон тарафи поёна амурам зер кунед. Як суруди дига барои бачаҳои ошиқ бисёр шидаанд. Тоҷикистондан бачаҳои ошиқ бисёр шуда, ними халқ рефешид. Погнали? Да. Ба чашмонат назар Johnny